ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар повороти Ленинград қарор дорем. Дар инҷо повороти фабрика ва рост ро ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф ро ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. Ман ҳаминҷо дӯстони азиз гардиши Ленинград мебошад ва пешкаши шумо имрӯз хонаҳои фурӯширо мекунем, ки ҷойгир аст дар бинои истиқоматии ширкати сохтмонии Бурҷ Сос. Ман ҳамин офис продажшон мебошад ва ин офис продаж дӯстони азиз дар назди чорраҳа ҷойгир аст ва ширкати сохтмонии Бурҷсоз биноро дар мана ҳамин минтақа бардошта истоданд. Дӯстони азиз, аз ҳамин раҳи мошингард то бинои ҳамагӣ 100 метр аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар онҷо гардиши Ленинград, як қадам раҳ ва худи маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойдамем Бурҷсоз. бино аз 12 ошона иборат мешавад дӯстони азиз, бо сифати баланди сохтмонӣ, хонаҳои баландошона мана ҳамин гуна мешавад. чикаре ки мебинед, як бинои зебо мешавад дӯстони азиз дар минтақаи хуб. марҳамат медорем ва рафти сохтмонро мебинем. дӯстони азиз, нархҳо бениҳоят нархҳои хуб мебошад, кредитам метиҳанд, бениҳоят фурсати хуб аст. барои ҳамин бо диққат гӯш кунед, ҳозир ҳамашро ба пуррагӣ мефаҳмонем. бино аз 12 ошона иборат мешавад дӯстони азиз, ҷойгир аст дар повороти Ленинград, пеши масҷид, лави раҳ мебошад. мактаб ва коллеҷи тиббӣ дар наздикии бино ҳаст, боз дигар чизҳои даркориам дар наздикиаш ҳаст. бо транспорт умуман мушкилӣ нест, наздикии чорраҳа, ҳамагӣ 100 метр то раҳи калон. худи бино бинои замонавӣ мешавад дӯстони азиз, як подъезд, дута лифти замонавӣ, боғчаи кӯдакона, дута боғчаи кӯдакон мешавад, фонтан, стадион мешавад дӯстони азиз, ҷо барои мошинмонӣ, яъне таваққуфгоҳи мошин. хулас ҳама чизҳои даркориро ширкати сохтмонӣ таъмин карда домро месупоранд. нархҳо чӣ гуна ҳаст дӯстони азиз? аз 1 то 12 ошона ҳамаш хонаҳои истиқоматӣ мешаванд. аз 1 то 5 ошона нархи 1 метри квадратӣ $370, аз 6 то 10 ошона $350 ва 11 12 ошона $330 мешаванд сари 1 метри квадратӣ. нархҳои хуб мебошанд дӯстони гиромӣ ва албатта ки барои харидорҳои аниқ ки аз номи канали Dom TJ гап мезананд, скидка карда мешавад дӯстони азиз. аз номи каналмон занг зада пурсон шавед. ипотека яъне кредит ҳам дода мешавад. кредити бефоиз дӯстони азиз, ягон маблағи зиёдӣ пардохт намекунед. фақат ки барои кредити бефоизро гирифтан бояд пешпардохт кунед дӯстони азиз. 100 000 сомони пули хонаро пешпардохт мекунед, боқимонда маблағро дар давоми 1 сол месупоред. мошин ҳам қабул мекунанд дӯстони азиз. мошин аз 2010 сол боло бошад қабул мекунанд. барои ҳамин метавонед вариантотона пешниҳод кунед. чӣ гуна вариантҳои хонаҳо ҳастанд дӯстони азиз? аз рӯи квадрат гирем. дар як лестничный площадка як дона якхонага аст дӯстони азиз, ки масоҳаташ 41 метри квадратӣ мебошад. духонага чӣ квадратҳо ҳастанд? гӯш кунед. 44 метри квадратӣ, 51 метри квадратӣ, 48 метри квадратӣ ва боз дута 58 квадрата ва якта дигар 62 метри квадратӣ. сехонага бошад, се вариант аст: 76 квадрат, 79 квадрат ва 85 метри квадратӣ. агар ин хел гирем, нархҳо дар ин бино аз $16530 сар мешавад дӯстони азиз. агар 41 квадрата ба $330 зарб занем, $16530 меғалтад дӯстони азиз. аз ҳама хонаи арзон дар ин бино мебошад. боз албатта ки такрор мекунем, барои харидорҳои аниқ арзон мешавад, савдо дорад. ва чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, сохтмон рафта истодааст, бинои замонавӣ мешавад. худи офис продажи ҳамин ширкати сохтмонӣ дар назди чорраҳаи Ленинград ҷойгир аст. барои ҳамин метавонед ба ҳазур рафта аз пеши қати ширкати сохтмонӣ маслиҳат кунед. аз 8 саҳар то соати 6 бегониҳа кор мекунанд, қабул мекунанд. рӯзи якшанбе истироҳатӣ аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран 38 61 00 10 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап биёед ки мо муроҷиат кунед.
ҳозир бошад дӯстони азиз, дар охир планировкаи ошшонаро нишон медиҳем хати ҳама хонаҳо. дӯстони азиз, мана ҳамин планировкаи ошшона мебошад. дар ин ҷо зина пояни лестница, ҷои дута лифт ва коридор дӯстони азиз, яъне подъезд. дар ин ҷо ду хонага, се хонага, ду, се, ду хонага, як хонага ва боз ду хонага мебошад дӯстони азиз. марҳамат, ҳар як хонаро алоҳида нишон медиҳем. кадомаш ки маъқул шуд метавонед пауза карда боди хат тамошо кунед. дӯстони азиз, чӣ саволе ки пайдо кардед ба рақамҳои барои тамос муроҷиат кунед. аз мо танҳо реклама. марҳамат дӯстони азиз, то боздид барори кор. худо нигаҳбон.